мо 6 актёр тайёр карда аз онҳо хоҳиш кардем ки бо гуфтаҳои мо розӣ шаванд. Ҳафтум одам иштирокчии ҳақиқӣ буда бо фикри худ интихоб мекунад. биёед фаҳмем ки ӯ бо дигарон пайравӣ мекунад ё роҳи худро интихоб мекунад. қоидаҳо соддаанд. Агар шумо бо изҳорот розӣ бошед, як қадам ба пеш гузаред. агар не, дар ҷоятон бимонед. биёед оғоз кунем. зану шавҳар барои буҷети оила якҷоя ҷавобгаранд. уҳдадориҳои оилавӣ имкон намедиҳанд ки зан даромади зиёд дошта бошад. дар оила бояд танҳо мард ба даромади оила масъул бошад. агар мард бемор шавад ё бекор монад, зан наметавонад ба ӯ дар ҳалли мушкилӣ пул кор кунад. зан наметавонад дар даромади оила саҳм гузорад. оё шумо воқеан бо ҳама изҳорот розӣ ҳастед? ҳама одамон ба ғайр аз шумо актёранд ва онҳо ба қарорҳои шумо таъсир расонидаанд. ман ҳаминҷода хато кардам ки зану шавҳар кор кунанд, зиндагия пеш баранд, мисол ҳаётшон нақш гузара кардами пешрафтам. ман пешрафтам. баъзан мо бояд ки зидди хоҳишҳои худ бароем, зеро меъёрҳои иҷтимоӣ ба беҳбудии молиявиамон хатарноканд. пасандоз бояд кунад ба умеди мардак нашади мақсад. зиндагӣ ҳар хел мешавад. ба пӯи худат беистӣ, зиндагиро пеш барӣ, масалан пул дошта бошӣ ки худат фардо як шаварат ҳам нест, як вақт пул лозим дорӣ, ҳамон пасандозе ки дорӣ аз ҳамон истифода мебарӣ. пул сарфакор бош, ба нақша гир, пасандоз намо.